عروسات النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوج النقاء بتتويج وإبهار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإسرار كل القلوب دخترو манту тайёр кардистам. Мантуи кадугӣ. Инҷа каду гӯшта ба блендер гузарондам, пиёз, кадура ёд карда будам, хеле буд накарда будам. Имрӯз тайёр мекунам. 2 зуола гирифтам, басаями 2 зуола. Сахтак мешурумай, набинед сахтакай уже хеле иру гирифт, 1 соат истод ру гирифт. Тинак мекунӣ ҳамқа мантуи хушк мебия, об, намак, орд. Ба 1 қошиқ равған дохтам идаф, барои ки я рецепт як каса дидам, 1 қошиқ равған ай мега, ман гуфтам бия бор 1 қошиқ равған дозим чихелай, ба мегум ки чихел омадак. Ай мекадаги ба фарқ мекада боша. 1 қошиқ равған дора тамом. Об, орд, намак. Тухм надора, ма тухм намедозум. Ягон вақт агар пеш када бошум тухм қати, ҳозиро бе тухм кадистам. Ассалому алайкум дӯстони азизи ма. Шом бахайр ба ҳаматон, ҳама каса сози насин. Манту тайёр кардам, беҳад мантуи бамаза шуда буд. Мантуи каду, гӯшт, ҳамаи чӣ дора дарунаш. Баъд бисёриҳо ҳамия рецептша мепурсидан. Духтаро аввали наворда гуфтум дар вай об, намак, орд, каме равған. 40 дақиқада мепаза. Ма хеле кушодагӣ маҳкам карда будам. баъзе ҷоҳош пухтагия кушод шудай. Меша ки полностью маҳкам кунӣ мантура ва печонданда ҳамаи ҷӯша маҳкам кунӣ. мантуи бамаза шуд. занҳои азиз, даромади иловагӣ ба ягон тай мо зарар намерасонад. мо занҳо метавонем, ҳар яке мо агар кӯшиш кунем, даромади иловагӣ ба худмон кор карда метонем. ширкати атомӣ барои мо ҳамин хел шансҳои беҳтарин надодагие ки ширкати номери 1 дар ҷаҳон ай. косметикаҳо дора, витаминҳои нағз дора ки барои барқарор кардани иммунитетай, барқарор кардани мӯйрезии сар, витаминҳои норасоии баданро ҳамаша барқарор мекунад. гӯшоне ки дар навор дидесен ки ман ҳами дорум, ҳам тоналния, ҳам коллаген дора, ҳам пудра. 3 рола бозӣ мекуна. Беҳад кремош нағзай таҳти рӯра хушрӯ мекуна. Кремош барои доғи рӯй дора, доғи рӯра нест мекуна. баъди дар рӯ ҳар хел донача буромадан пай мемонад, пайи вайам нест мекуна. духтаро беҳад кори хубай, расходи зиёдӣ надора. дар 6 моҳ 1 бор харид мекунен, балотон намесӯза, хариду фурӯш надора, маблағи зиёди шумо расход намекунен. духтаро маҳсулотош номери 1 ай дар ҷаҳон. касида ки тавсияам доден пушаймон намешавен. маоши баланд дора, аз 100 000 рубл боло сар мешава маош. духтаро касе мехоҳад кор кардан, номерои апай сафаргулда нависен. ҳамин апа беҳтарин наставника ки ҳамаша шумода меомӯзонад, ба структураҳо шумода ёрдам метиҳад, ба қуллаҳои баланд шумора мерасонад. регистратсияши ройгон ай духтаро. духтаро творожни сир дар шароити хона тайёр кардам. беҳад осонай. ранги ҳамо творожни сири магазинӣ камтар, вай намак дора. и намакш камтар ай, не ки ҳамин нағзтара ки шакар қати крема мекунӣ ҳамон мешава. пеш ба кефир кардам, бисёр кефир обуш бисёри бадай, беҳад ками бад мешава, бебаракат буд. ба сметана бо баракат ай. 400 грамм сметанара кардам, 200 чанд грамм буромадаги ай. сметанаро обуш камтара, ба ғавси хушрӯ мешава. духтаро тайёр кардистем торти вупи пай. ба мо лозим ай 4 дона тухм, 180 грамм маргарин, ҳамин 200 граммара камтаракша гирен, 1 қошиқи калон разрихлител, шир 40 грамм бинен, ай ним пиёла камтар зиёда, какао 40 грамм, какао я 4 қошиқ борияй духтаро, барое ки какао сабук мешава. 40 грамм ай, ба грамм ша мегум, ба ихе ба қошиқ ша мегум духтаро. шакар 300 грамм ай, 4 дона тухма бо 300 грамм, 1 стакани пур шакар ай. ба миксер лад мезанем. 15 қошиқ орд 320 грамм мешавад. ана михел духтаро рецептш ана миқаҳай. шакара бо тухм лад мезанем, объем метия ғавз мешавад, сафед мешавад. ба ана михел объем мо бас мекунем миксер ладзаниро ва ҳамроҳ мекунем маргаринро. маргарини нағз бояд бошад духтаро, 70% дар ҳарорати хона мулоим шуда, ана михел мулоимак бояд бошад. ба миксер лад мезанем. вақте ки ҳал шуд тамом, дигар миксерро истифода намебарем. дар инҷа тайёр мекунем орд, какао ва разрихлителро якҷоя мекунем.
ҳамашро мекобем. сухой ингредиенти ҳамашро якҷоя карда бо элакча бехта дар даруни хамир ҳамроҳ мекунем ва кам мекунем, мекобем ки хамир сахт мешавад, зури миксер намераса. ма ба ҳамин хел кардам. Аку миксери калона гирифтем духтаро, лекин ҳозир хамири мо камтаракай ва миксер 10 литра. Барои камтарак хамир мо миксерро истифода намебарем. Бисквит боша, бисквити бисёр 10 тухма баъд истифода барем, кормуна осон мекуна. Иҷа худаш хамир сахтарай, ҳамин хел ба лопатка мекобем, тезда тайёр мешава. баъд охирда шир мо бояд гарм боша, барое ки вақте какао ҳамроҳ кардем, шири гарм қати тез ҳал мешавад. Мешавад ба ҷои ширам оби гарм кипиток бояд бошад. Ним пиёла зиёдтарай, 40 миллиграмм ҳамроҳ мекунем, ё кипиток ё шир. Беҳад рецепти нағзай, рецепти беҳтарине ки аҷоибот мебӯя. Ба ин рецепт ман метавонам вупипая коржикои майдаша кунам, ба мисли чокопай кунам. духтарое ки лайк мемонед, раҳмати калон барои шумо ки дастгирӣ мекунед. Барои тамошобиноне ки тамошо мекунед, лайк намемонед, шумодам раҳмати калон. Касе ки мехоҳад ки дастгирӣ куна канали мара, барои ман лозимай лайк, комментарияи шумо. Дариқ надорен, бимонед. Барои ин қадар тамошобин дораву лайко камай. шумо дастгирӣ кунем, пешравӣ мешава. Ман ҳамеша кӯшиш мекунам тез навор кунам. Дар ҳарорати 150 градус мепазем. ҳозир кальцора мегирам, размери 22 туғри мекунам, ба ручка мекашам. болои пергаменда тефлоновияи ҳамин қадар кашида мешава. Пергаменда ба ручка рӯшантар мебиёя. анамхел ба мисли гирд бояд мо ҳамхел гирдо ба гирд хамирро барем. 3 корж мекунем, ба зиёдӣ мекуна духтаро. ин хамири мо бисёртарай. ман худам 2 порция гирифтагим. агар ки хоҳем ки камтар боша, 1 порция истифода барен. аку тоҷик да чихелай бисёр гудакон нағз мебинанд, ширинира мехӯранд. мо метонем ки 2 порция истифода барем, барое ки бо мондагиша чокопай майдача мекунем. барои чойхӯрак мехӯранд кудако. ҳам торти калон меша 1-22 сантиметра нормальни тортай да вупипай боз зиёдиша мехӯранд кудако. ман бисёртар кардам духтаро. анамиҷа бояд истифода мебарем творожни сири тайёр кардагимона. аз 400 грамм 200 чанд грамм шудагай, ҳамагӣ 180 граммаш об буромадагай. об шадидем чанд қабот мекушомша беҳад 1 сутка истодагиай, сахтаки хушрӯ шудагиай. дар хона мешава тайёр карда. ин ами роҳи осон. 230 грамм ҳамагӣ. иҷада бо гирифтагиам қаймоқи молочный радос будай аз релакс гирифтам. релакс рафта будам, баъд ҳамин намуд будай гирифтам. қаймоқи килоакӣ ки аз садбарг мегирифтам ба мисли ҳамун сахти хушрӯ мешудай. дар 400 грамм қаймоқ 200 грамм шакар ҳамроҳ кардам. ба миксер ҳамихел сраза лад задам. намондумша ки холодильникда беста. худаш хунак аз холодильник баровардагӣ будам. бо миксер лад задем, анамихел сахт шуд. ҳамроҳ кардем творожни сири тайёр кардагимона. беҳад креми бамаза мешава. тайёр кунен. домашний условия қати мешудай творожный сир, сметана қати бо баракат. шумо ҳам метонед дар куҷое набошен тайёр кунед. сметанаи ма 15% буд, аз шири саодат. беҳад бамазаи ҳами сметаноҳош, хали туршак нестай 15%-аш. ина крем тайёр шуд. коржорам тайёр, ҳамаш пухт. аввал камтар крем мекунем ки коржмон наҷунба, баъд тайёр мекунем. барои гул мондани ҳами вупипай насадкаи кругли дар корай ҳамура ман надоштам. фақат мехоҳам ки ҳавая харам, лекин фаромӯш мекунам. редка ки мепазем, фаромӯш мекунам. вай қати осонтарай духтаро, яхел мебурора ҳами вая крема. хай дар ҳолати хонабудагӣ шумода нишон додестам. ҳамихел мишока одноразви мебуремша, ҳамихел баъд гул мемонем. ин ба мисли як гул мешава. бинед дарунашда начинкаш банан ва малина мешава. беҳад фруктови ҳами начинка бамаза мешава. хоҳен ягон хел джем кунед, джемои тайёр дошта бошен. ман ҳамин намуда кардам, бамазаи бад шуд. тезда питатсия мекуна. ин бисквитош ҳамин хел худаш мулоимай. ҳозир тайёр шуд духтаро, ман сраза мебурам нишон метиҳам.
ина ягон хел сироп намекунам, худш алакай бисквитош мулоими хушрӯй, баъд кремам тез питаца мекуна. инамуд крем ана иҷода креми шефтукат боша, тез да питаца намекуна, маззашам дигарай. И хел крем бо бамазатарай. иҷода шоколад доштам, 100 грамм шоколада гирифтам, шоколади кондитери буд. 100 грамма об кардам дар пар ва ҳамроҳ мекунам. 3 қошиқ қаймоқи ҳамин молочный радост креми тайёр кардагира зиёдиша мондам барои ганаш. Шоколад камтар кофтам, я 5 минут камтар хунук шуд. Баъд қаймоқа ҳамроҳ карда боз қатиш кофтам. Сраза надозен гармогарм ки қаймоқа мебурона. Қаймоқа бояд анами қитичае ки нишон додам ҳамида буд. Дар ҳарорати хона мондагӣ буд. Аллакай хунукиш рафтагӣ буд. То ма крема тайёр кардам, торта крем кардам, хела хунукиш рафта буд. Аллакай ҳарорати хонада буд. Шоколад ки гармай, агар хунук андозе ё сливки ё қаймоқ мебурона. барои ҳамин ҳарорати хонада ки бошад намебурона. анами хел мешавад. ганаш тайёр кардем барои болош. И қоқи бад намеша. шоколади холӣ дарав қоқ меша, буриданда мешкана. иҷода пистара ма донаша ҷудо кардам, блендер қатӣ задам, майда карда болошда мепошем. ҳамин 2 қабати торда ҳар дошта ман начинка кардагим духтаро. қаймоқ 400 грамм буд, творожный сир 200 грамм, ҳамин 600 грамм бо 200 грамм шакар. ҳамихе крем чен ба чен шуд. беҳад бамаза мешава ҳамин крем, маъқул шуд мада. И крема ҳаматон дастрас карда метонед дӯстони азизи ман. шумо пухтаам метонед, ҳаматон. ҳамаш аз пухтанай подписчикои ма чақонанд, чӣ рецепти партом мепазанд, роӣ мекунанд. раҳмат барои дастгиритон духтаро, барои суханҳои нағзе ки менависен. Телеграм каналда дароен тез-тез уҷода ҳар хел ҳаррӯза ягон сурат, ягон чиз мепартом. группаи чақчақи духтаро ҳастай. уҷода ҳамсӯҳбат мешавем. ман худам ҳастам. кадом мехоҳад телеграм канал ма силкашам мемонам. дароен савол тен ягон чи мехоҳем пурсем, ман дар уҷа ҳастам. занҳои пухтапазгар бо ҳастанд, ёрдам метиҳанд. ягон кас мехоҳад ягон чиз омӯза, ягон савол дорен, доири ҳамаи чизда ҳамсӯҳбат мешавен, зиқ намешавен. телеграм канали ма силкаш дар поёни видео. شكرا لك ربي حمدا لك ربي أحييت روحي وأنرت قلبي شكرا لك ربي حمدا لك ربي أحييت روحي وأنرت قلبي وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي إنني سعيد عشت من جديد لفعل ما أريد باسمك قيومي أصحو من نومي بك يحلو يومي يحلو يومي وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي إنني سعيد عشت من جديد لفعل ما أريد ربي كم أعطيت